рӯзи душанбе тарафдорони як идда ҳизбҳои сиёсии қирғизистон дар маркази шаҳри бишкек гирдиҳамоӣ доир намуда талаб карданд, ки натиҷаҳои интихоботи парламентии 4 октябр аз эътибор соқит шавад. беш аз 1000 ҳаводорони 5 ҳизби сиёсӣ, ҳизби социал-демократ, ҳизби чонг қазат, ҳизби ватан интимоқӣ, ҳизби бигбол ва ҳизби реформа дар майдони алатауи бишкек ҷамъ шуданд. онҳо исрор меварзанд, ки дар овоздиҳии рӯзи якшанбе тақаллуби густарда, харидани овоз ва дигар навъи поймол намудани қонун ҷой дошт. ду ҳизби бузурги мухолифи ҳукумат отамакон ва ҳизби республика ҳам тасмим гирифтанд имрӯз гирдиҳамоии эътирозӣ ташкил кунанд. мухолифин ҳамчунон ваъда доданд, ки тарафдоронашонро дар дигар шаҳру ноҳияҳои ин кишвар ба кӯчаҳо мебароранд. дар интихоботи парламентии қирғизистон ҳизбҳои ҷонибдори президенти рӯбамаскави ин кишвар Сооронбай Ҷээнбеков аксари овозҳоро ба даст овардаанд, аммо мухолифини ҳукумат бо ишора ба поймолшавии қонун аз эътирофи он худдорӣ мекунанд. тибқи натиҷаҳои пешакии шумориши овозҳо 4 ҳизб марраи 7% убур намуда ба парламенти қирғизистон ё худ ҷогорку кенеш, ки аз 120 курсӣ иборат аст, роҳ меёбанд. дар ҷойи аввал ҳизби биримдик бо наздик ба 24.5% райҳо ва дар ҷойи дуюм ҳизби маконам қирғизистон бо наздик ба 24% овозҳо ҷойгир шудаанд. ҳизби қирғизистон бо наздик ба 9% овозҳо дар ҷойи сеюм ва ҳизби миллатгарои бутун қирғизистон бо каме беш аз 7% райҳо дар ҷойи чорум қарор дорад. 12 гурӯҳи боқимонда камтар аз 7% овозҳоро ба даст оварда аз ишғоли курсиҳо дар парламент маҳрум шудаанд. онҳо исрор меварзанд, ки ҳизби биримдики содиқ ба президент Ҷээнбеков захираҳои маъмуриро барои пешбурди номзадҳояш истифода бурдааст. биримдик ин айбномаро қабул надорад. дар интихоботи парламентии қирғизистон беш аз 56.5% райдиҳандагон иштирок кардаанд.